салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯза имёз зиёда аз 17-18 мошине аст ки бо хости дили шумост. Дар ин навори имрӯза мо ҳама мерседесҳо мебошад. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6998, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст ҳуҷҷат дорад, кондитсионер кор мекунад, савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 371 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 553 55 55 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 2001, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав, краска нав, ходовои 100% бензин холи як даст гаштагие. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 41 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 254 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 55 64 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6998, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст пусидагӣ бридагӣ нест, кондитсионер, ях, мотор, соат, коробка, ходовой ҳама 100% яксола ҳуҷҷат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 340 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 47 50 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6997, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст кондитсионер 100% кор мекунад, 4 электропакет газ евро 4. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 303 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 40 40 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6 объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 260 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 02 04 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли барори 6997, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 31 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 192 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 93 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6997, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 62 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 384 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 64 64 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشتم ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سال بارورشش 2001 ابیون موتور دو 4 سوزش ورش بنزین коробка передачаш автомат растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфта задагӣ пусидагӣ надорад, мотораш маслан мехӯрад, арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 260000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 77 66 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳам мошини фурӯшимои мерседес бенз мебошад ки соли барори 6996 абион мотор 2 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш автомат растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дар ҳол фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 37000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 229000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 966 23 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳам мошини фурӯшимои мерседес бенз мебошад ки соли барори 6998 абион мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, алиш мешавад ба зафира солаш 2004 боло бошад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 50000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 309000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 55 99 58. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои мерседес бенз мебошад ки соли барори 6998 абион мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш автомат растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст задагӣ пусидагӣ варидкардагӣ умуман надорад, 4 баллон пачка газ бензин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 61000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 378000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 59 04 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои мерседес бенз мебошад ки соли барори 2000 абион мотор 2.4 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш автомат растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин айвагон як дастгаштагӣ м4 электропакет кондитсионер кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 39000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 241000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 06 00 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои мерседес бенз класс мебошад ки соли барори 6997 абион мотори 1.9 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола ҳуҷҷат дорад, гази евро 4 ходовой мотор коробка соз ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 36000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 223000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 29 59 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои мерседес бенз V124 мебошад ки соли барори 6994 абион мотори 35 сӯзишвориш дизел коробка передачаш механика растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор 35 6 силиндра кузов чотки 4 баллон нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 260000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 17 17 26. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои мерседес бенз класс мебошад ки соли барори 2004 абион мотор 2 сӯзишвориш дизел коробка передачаш автомат растамошка шидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, харидори аниқ занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 50000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 309000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 96 77 77 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои мерседес бенз класс мебошад ки соли барори 6996 абион мотор 2 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошка шидагӣ ай.
дар ҳамин ҷо мошин гуфтааст задагӣ пусидагӣ надорад, ходовой 100%, мотор 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 40,000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 248,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 552 55 40 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6995 объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошинчаи созай состояниш бениҳоят хубай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 260,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 97 67 83 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.